салом ба кулли ҳаводорони сомонаи ютуб, хуш омаден ба канали мо бародарон хоҳарони азиз. Барои ҳаматон хитон дида истуден дар сомонаи ютуб ки хеле ва хеле пешравиҳо шудааст дар бораи муҳоҷирон ва ба касоне ки дар Тоҷикистон дар мондаанду мехоҳанд ба Россия баргарданд. Хушбахтона бале қонуни нав баромадагӣ аз тарафи ду ҷониб Тоҷикистону Россия пешниҳод шудааст ки ва имзо ҳам шудааст ки муҳоҷирон метавонанд мисли пештара рафту омади худро боз сар кунанд. Нархи билет аз Тоҷикистон ҳамагӣ ба миқдори $500 мебошад ва агар муштариён бисёр шаванд, метавонанд ино ба миқдори $300-350 Ёлоти Муттаҳидаи Амрико ба Россия биёянд. Ва касоне ки аз Россия ба Тоҷикистон баргаштан мехоҳанд, ино метавонанд то $150 барбигарданд. мисол чӣ бигӯм, мисли пештара мешавад 12-13 ҳамин хел 12-13 ҳазор рубл да ҳамин хулоса 10 ҳазор рубл боло аз Россия метавонем барбигардем. Хулоса мисли пештар. Ва як хабари муҳиме ки мисол шумо бояд инро бидонен, билет харира шумо метавонен аз иминои Утер Айру аз Сомон Айр харидорӣ кунен. Яъне ки ҳозир фақат Утер Айр ва Сомон Айр дар ҳаракат даромадагианд ва ино дар як ҳафта як бор метавонанд полёт кунанд. Ва хушбахтона дар ин бора хеле ва хеле гапзаниҳо шудагай, мисол вай шудагай ки дар оянда иншоалло ба хости худованд рейсҳо боз ҳам зиёд карда шавад, чунки муҳоҷирон бисёрш дар мондаанд, мехостанд ки ба муҳоҷират ба меҳнатӣ биёянд. Ва касоне ки аз муҳоҷирати меҳнатӣ мехостанд ба Тоҷикистон раванд, нархи билет 50-60 ҳазор рубли Россия буд, инак дар намешид рафта яхелаш ва бишед дар мондагӣ буданд. Ҳозир хушбахтона метавонанд ба миқдори то $150 Ёлоти Муттаҳидаи Амрико ба ватани худ баргарданд, ба пеши падару модари худ, ба пеши фарзандони худ. Худованд ҳаматон дар роҳи сафед чӣ хабари наве ки муҳиме кишид, иншоаллоҳ мо ба шумора мерасонем. Худованд ҳаматонро нигаҳбон боша. Ба ҳаматон роҳи сафед хушбахтӣ ва тансиҳатӣ бароятон орзумандам. роҳи сафед, дӯстдорони азиз. худо нигаҳбонтон, дӯстдорони халқу миллати ҷавон. Бо шумо будам то инҷониб, бахтиёри ёвон.